Салом алейкум бародаро подписчикои канали Рал официал. Кадоми такимешура ки история тодан я история бародар мундия да номерои рӯи экран да имо вайбер ватсап да мезани ки да докни бародаро мукам обод Yo, Lil, Rau, Itrek, Айноми Марҷонов, барои Муҳаммад истеҳсолоти ST Records тақдим мекунад. ман интизорам ки ту кай занг мезанӣ ва ранги пештара мешавӣ. бисёр касо бисёр чизора дидим дар ҳаётам, на ки қиссаи Муҳаммад Марҷона намера. ёдам Муҳаммад якум бор дидани акси Марҷона дар дил шаканда дод типа қалба дакшо ҷомада ки бета наметонам ти тамоми ҳасти Марҷона коре накни дилта дар дига касти и гапои тай Муҳаммад гапои Марҷонара гӯш гирам рашк мекард ки мегуфт агар ҷонара рои накмада мегуфт суратои арӯсота ҷуртаи ман накда дилам бисёр наксузока ман эътими надорам раҳмат барои хубиёт Марҷонара алиш кадима да ишқи пешма биёр ма касера мехом ки қатш лаби дарё гашта надруни парко гулят книмон ғамш сарте каштал ма сюрпризи када ҷои ҷура да хидет рафти асан Муҳаммад Марҷона интизора як бор ту занг зан беқадри ма пеши мардам бефойда гиристанам и қатида мефоридай намефорам зистанам ма ба ашкои резону уқёнуси панҷимакам ай бекори визиқима ихтиро ранҷамакам беқадри ма пеши мардам бефойда гиристанам и қатида мефоридай намефорам зистанам ма ба ашкои резону уқёнуси панҷимакам ай бекори визиқима ихтиро ранҷамакам осгоротон хонашоно ман баҳона қади пас чакади ане ки Марҷона гуфт сар наметум дастшам ма пушаймонестам ки қадим ду соли ҳаёт ма гузарондам ӯ қадар корои каги монда ёд ман ма безорам ай ҳаёт агар диққатим набошӣ ма пастарин агар ягона дар зиндагим набошӣ Марҷона ай пишти двер назад ғалтит балнисада идо фара лайли бе маҷнунай и қиссада ма интизорам ки кай ту мада занг мезани хабар омад ки ту дори дига каса базани мегири мара то қа мемонӣ ма гинаҳгорам болои гапи дага мезам зато ма дӯст медорам та алиш кади мара партофтам дагона бозира Муҳаммад Марҷона ошиқтай то ҳозира ту хиёнат кади чашми мада натоф ма ошиқам ма пушаймонам биё ай сар қатим оштикам беқадри ма пеши мардам бефойда гиристанам и қатида мефоридай намефорам зистанам ма ба ашкои резону уқёнуси панҷимакам ай бекори визиқима ихтиро ранҷамакам беқадри ма пеши мардам бефойда гиристанам и қатида мефоридай намефорам зистанам ма ба ашкои резону уқёнуси панҷимакам ай бекори визиқима ихтиро ранҷамакам беқадри ма пеши мардам бефойда гиристанам и қатида мефоридай намефорам зистанам ма ба ашкои резону уқёнуси панҷимакам ай бекори визиқима ихтиро ранҷамакам беқадри ма пеши мардам бефойда гиристанам и қатида мефоридай намефорам зистанам ма ба ашкои резону уқёнуси панҷимакам ай бекори визиқима ихтиро ранҷамакам